дӯстонам, ятимдухтаре ба шавҳар баромад. Шавҳараш ниҳоят марди дурустхӯй буд ва ба вай зулм мекард. зани бечора аз ночорӣ ба модараш шикоят мекард, вале кӯмаке намерасид. дар муддати 10 сол муносибати шавҳараш ва аҳли он оила бадтар шуда буд. модараш расидани марги худро мушоҳида намуда ба духтараш гуфт: агар пас аз марги ман дилат танг гардад, ба хонаам биё, ракъате чанд намоз бихон ва ҳангоми саҷда дарди дилатро ба Аллоҳ гӯй. пас аз марги модараш ҳафтаи як маротиба ба хонаи модараш омада ба Аллоҳ таоло розидил мегуфт. ҳар замоне ки шавҳараш ба ӯ зулм мекард, ӯ ба хонаи модар меомад ва бо Аллоҳ таоло розидил мегуфт. пас аз чанд вақт ба шавҳараш хабар расид: ҳамсарат ҳафтаи як маротиба ба хонаи модараш меравад, дар ҳоле ки касе он ҷо зиндагӣ намекунад. ғамгин меравад, вале шоду табассумкунон аз хона бармегардад. ҳатман бо касе вомехӯрад, ба ту хиёнат карда истодааст. шавҳар аз ин суханон дар ғазаб шуда қарор дод, ки ҳамсарашро ҳангоми хиёнат дастгир кунад. рӯзе нақша кашид ва оҳиста аз қафои занаш рафту дид, ки ҳамсараш таҳорат карда, ба намоз истода саҷдаи дурудароз карда гирья мекунад ва мегӯяд: парвардигоро, шавҳарамро ҳидоят кун, аҳли оилаашро ҳидоят кун. онҳо маро азият медиҳанд. парвардигоро, ба қалби шавҳарам раҳм андоз, меҳр андоз. ман ӯро дӯст медорам, вале ӯ ба ман танҳо дарду ранҷ мерасонад. ҳеҷ гоҳ аз ӯ сухани пурмеҳру муҳаббат нашунидаам. ман ӯро мебахшам, парвардигоро, ту ҳам ӯро бахш. аз ин суханон шавҳар ба гирья даромад. рафта ҳамсарашро ба оғӯш кашид, аз ӯ узру бахшиш пурсид ва ваъда дод, ки дигар зулм нахоҳад кард. ҳамон шаб зан дар хоб дид, ки шахсе мегӯяд: ба модарат 10 сол шикоят кардӣ, кӯмаке надидӣ. ҳамагӣ 1 моҳ ба Аллоҳ таоло шикоят кардӣ, дар шавҳарат дигаргунӣ дидӣ. ҳаққо, ки парвардигорат бузург аст. агар қисса писанд омад, тугмачаи лайкро дариғ надоред. бо эҳтиром, хун. ширкати Faberlic занҳои хонашин ва донишҷӯ духтаронро ба кор даъват мекунад. кор тариқи телефон ва интернет мебошад. маош аз 50 то 5000 сомонӣ. шумо метавонед ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият кунед. маош баъди ҳар як 21 рӯз. ширкати Faberlic молу маҳсулоти худро барои фурӯш пешниҳод мекунад. доставка дар Россия ва дар Тоҷикистон бепул.